салом алейкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз тв. Бо шумо ҳақназаров далер ҳастам. рости чанд вақт мешавад ки ба мо савол медиҳанд ки WhatsApp зур аст ё Telegram. WhatsApp ва Telegram имрӯзҳо дар байни мардум хеле машҳур шудагиаст ва яке аз мессенҷерҳои рақам 1 дар ҷаҳон ба шумор мераванд. барои ҷавоб ба ин савол дадан мо бо гапи холинею бо доказательства гап мезанем ки WhatsApp зур аст ё Telegram. Telegram ва WhatsApp барномаҳои машҳури муоширатӣ мебошанд ки онҳоро дар телефон ва компютер насб мекунанд. дар видеои имрӯза бошад мо исбот мекунем ки Telegram аз WhatsApp зур аст. барои исбот кардани он ки Telegram аз WhatsApp зур аст, мо бисёр саҳифаҳоро аз интернет варақ задем, видеоҳоро аз YouTube тамошо карде ва дар таҷриба онҳоро дидем. дар вақти хеле кӯтоҳ Telegram худро рақиби сахти WhatsApp нишон дод. дар бораи он ки Telegram аз WhatsApp зур аст, якчанд далелҳо ё доказательства меорем ки худатон баҳо дода метавонед. исботи якум: дар WhatsApp ирсоли файлҳо маҳдуд аст. яъне бо ёрии WhatsApp расмҳо, видеоҳо ва ҳуҷҷатҳои андозашон то 100 мегабайтро равон кардан мумкин аст. аз он зиёдаш танҳо бо ёрии Google Диск имкон дорад ки хеле ноқулай мебошад. бо ёрии Telegram бошад файлҳоро то 2 гигабайт равон кардан мумкин аст, яъне видеоролики калон, якчанд аудиозапису ва миқдори зиёди расмҳо. исботи дуюм: дар Telegram паём ё сообщение ирсол шударо аз нав ислоҳ кардан мумкин аст. вақте ки шумо ягон паёмро ирсол мекунед ва дар он хатогӣ бошад, шумо дарҳол метавонед аз Telegram онро ислоҳ кунед. вале дар WhatsApp бошад чунин имконият вуҷуд надорад. агар дар паёми ирсолшуда ягон хатогӣ бошад, маҷбур ҳастед ки он паёмро удалит кунед ва аз нав навишта равон кунед ки ин бисёр ноқулай мебошад. исботи сеюм: Telegram дорои манбаи абрии ё облакаи дарунсохт мебошад ки шумо метавонед дилхоҳ маълумоти дар даст доштаатонро дар он ҷо гузоред, яъне аз дохили худи барнома, яъне онҳо дар чати алоҳида ки избранное ном дорад нигоҳ дошта мешаванд. маълумотҳои дар он ҷо доштаатонро дилхоҳ вақт аз дилхоҳ телефон ё компютер гирифта метавонед. дар WhatsApp бошад чунин имконият вуҷуд надорад. исботи чорум: дар WhatsApp дар чатҳои гурӯҳӣ имконияти закрепит кардани паёмҳо вуҷуд надорад. вале дар Telegram бошад имконияти закрепит кардани дилхоҳ паём дар чатҳои гурӯҳӣ вуҷуд дорад ки дар вақтҳои лозимӣ ба он ба зудӣ дастрасӣ пайдо кардан мумкин аст. яъне паёми закрепитшуда дар қисми болоии барнома ҷойгир мешавад. исботи панҷум: дар WhatsApp видеозангҳо бо иштироки дӯстон максимум то 8 нафар имкон дорад. вале дар Telegram бошад видеозангҳо бо иштироки дӯстон то 30 нафар имкон дорад ки ин нисбат ба WhatsApp хеле зиёд аст. исботи шашум: Telegram имкон медиҳад ки ба воситаи як телефон дар як вақт ба якчанд аккаунт дароем, вале дар WhatsApp чунин кор имкон надорад. исботи ҳафтум: WhatsApp ва Telegram барои ҳифзи маълумотҳои шахс имконият медиҳад, вале дар Telegram бошад боз як функсияи дигар ки дар WhatsApp нест. ин функсияи муоширати махфӣ ё ин ки секретный чат дорад ки шумо бо рафиқатон муоширати махфӣ карда метавонед ва сирри шуморо ҳеҷ кас намефаҳмад, ҳатто Telegram ҳам. ин функсия ба бисёр одамон хуш омад. дар дохили он боз функсия автоудаление ҳаст ки дар вақти муайяне гузоштаатон муоширати шумо ба таври худкор ҳам аз телефони шумо ва ҳам аз телефони рафиқатон пок карда мешавад. вале дар WhatsApp чунин имкон вуҷуд надорад. хулоса, монанд ба 7 далел ё исботи овардаи мо боз даҳҳо далели дигар овардан мумкин аст ки айни замон Telegram нисбат ба WhatsApp зур аст. тамошобинон азиз, агар шумо гӯед ки баръакс WhatsApp аз Telegram зур аст, марҳамат ҳадди ақал 1 ё 2 далел биёред ки дар онро дар комментария нависед. агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба видео лайк гузоред. агар ба канали мо меҳмон шуда бошед, хоҳиш мекунем ба канали мо обуна шавед ва моро дастгирӣ намоед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бошед. хайр.